улан-батор ё ба забони муғулӣ улан-баатар пойтахти ҷумҳурии муғулистон аст, ки сайри ҷаҳони ҷудои навбатиро ба оғӯши худ мегирад. улан-баатар яке аз бузургтарин шаҳрҳои зебо ва сернуфузи муғулистон бо 1,405,000 аҳолияш машҳури ҷаҳон аст. имрӯз ба ин ҷо ҷудокорони беҳтарини сайёра омаданд ва аз 25 то 27 июли соли равон дар мусобиқаи тоскулои бузурги улан-батор 2025, ки дар степ арена мегузарад, ширкат варзида аз худ номи нек мегузоранд. дар мусобиқаи мазкур 236 варзишгар иборат аз 142 марду 94 зан бо ҳам рақобат мекунанд, ки дар ин саф 12 паҳлавони тоҷик, 10 марду 2 зан шомиланд ва дар 6 вазн байни мардон ва дар 2 вазн байни занон рақобат хоҳанд намуд. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. ная токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. ная токс дарди шуморо давост. шӯҳрати ҷудои тоҷик имрӯз дар ҷаҳони гӯштии ҷопонӣ аст, то ба ҷое расидааст, ки аз паҳлавонони мо рақибонашон дар тарсу ҳаросанд. дар мусобиқаи улан-батор соли 2023 паҳлавони тоҷик обиҷебов ҳамаро қоил карду соҳиби медали нуқра гардид. акнун имсол дар сабқати мардон меҳрзод суфиев дар вазни 60 кило рақобатро аз даври дуввум шурӯъ карда бо паҳлавони қазоқ нуродил алшан вориди сабқат мешавад. муллораҷаифаев дар даври аввал бо варзишгари чин ксю зянг ва ёсин бобокалонов бо ержан еренкаипов дар вазни то 66 кило бо ҳам рақобат хоҳанд кард. муҳиддин асадуллоев дар даври дуввум ғолиби ҷуфти юдай танакаи ҷопонӣ ва саид магомед халидови украиниро интизор мешавад ва масъуди аҳмадзод бошад бо йеңтур ҷуддевгарави муғул дар вазни то 73 килограмм зӯр меозмӯянд. умедҷон раҷабов ғолиби ҷуфти ган эрденет серенбати муғул ва минки сонги кореяи ҷанубиро интизор мешавад. мизробшо лоиқов дар даври дуввум бо паҳлавони румунӣ влад висан дар вазни то 90 кило рӯбарӯ хоҳад шуд. муҳсин малаев дар даври дуввум бо антон свитскии украинӣ ва кароматулло ҳакимов дар даври дуввум бо идар бивофи бекишвар дар вазни то 100 килограмм вориди рақобат хоҳанд шуд. мансур раҳмон дар вазни беш аз 100 кило бо соҳибони мусобиқа хангарид гантулагаи муғул ба дидори ҳам хоҳанд рафт. дар мусобиқаи байнибонувон александра кан дар вазни то 57 кило бо яки ганг аз чин ва виктория кисельёва дар вазни беш аз 78 кило бо вероника кафанови бекишвар қувва хоҳад озмуд. паго 25 июл зӯрозмӯиҳо дар вазни 48 килограмм, 52 ва 57 миёни занон, то 60 килограмм ва 66 килограмм байни мардон гузаронида мешаванд. 26 июл паҳлавонон дар вазнҳои то 63 то 70 миёни занон, то 73 ва 81 кило байни мардон ва 27 июл қувваозмоиҳо дар вазнҳои то 78 ва аз 78 килограмм зиёд миёни бонувон, то 90 килограмм, то 100 килограмм ва аз 100 килограмм бештар байни мардон гузаронида хоҳанд шуд. маблағи умумии ҷоизаҳои молии мусобиқот 154 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибон дар ҳар вазн бо 5 000 евро, соҳиби медали нуқра бо 3 000 евро ва барандагони нишони биринҷӣ бо 1500 евро мукофотонида хоҳанд шуд. ба ҷудокорони тоҷик барори кор таманно мекунем.